ассалому алайкум ҳамватанон азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз бародарон азиз як мошини фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор дар пеши мактаби ҷомӣ, дар кӯчаи мактаби ҷомӣ дай. Ин мошина 16000 сомон, нав мотор карагия, хай камтар афкор чопая. 16000 бо муомила дора, ҳуҷҷат надора, умуман ҳуҷҷат такмил надора. Ягон чиз бачаҳо касе дар кор боша, ина марҳамат кунед. Мошини фурӯшӣ ина хай афкори бад шуда, хеле афкорай. Бардоми моториш нава, мерава заводид, хушрӯ, ҳамаш қоидаи. Дӯстон азиз, пушташ соҳибиш Москвадай пул дар кор шудай, нефрӯшани балонш пускаткадай ина даруну берунш оз нишон метем. Бардоми каси дар кор боша, марҳамат кунед. Мошини фурӯшӣ ина лабавойҳош навай хай. Дӯстон азиз, мошин қоидане ки пусидагиш бисёр, мошин хеле афкора. Ин ҳуҷҷат надора, 16000 сомона бо муомила дора. номерои телефон, ватсап ҳамаша мемонем, ҳатман занг бизанед. ина дӯстон азиз, дронаш ҳамаш. Мошин фақат мотори нав дора, тамом. Моторша навкарагия, клитош нестай, соҳибиш нестай ки ман нишон метам дрону берунша. Дрону берун, салонош, потолокош ҳамаш тесам кус. Бардарон мошин ҳуҷҷат надора вабше. 16000 сомон бо муомила дора. номерои телефонша мемонем, ҳатман ватсап дора. Да ватсапаш бинависен, хоҳед занг бизанед, Москва да. Худованд нигаҳбон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.